кафелам короче шилем бигем почти мешава затиркаш ина любой чихати бикун меша затирка хел шлик хатям турки мешава ира мегире мезаниша затирка пол яни кафела затиркаш мезани ой тоза мегири мачалка ку мачалка хати не мегири ой тозара я мешакшак шуфуш авор мешава ба мисол на чалчиқ мешава ку вали кафели гланд кияи осона хак куниш ина мисол инҷа каута мо инҷара каута задем танаш пури каут шид бигем вақти шуд чи хати вақти губка хати мешакша пур меша вақти қоқ кишид шуфуш ҳами шуфуши гланд кишид тамом аҳамият намети дига қоқ кишид я латаи қоқа мегирам мешакша ма чанга ҳами чанго меғалта мешава та ё ина дидем кафела мо шакидагем инҷа сафеда ин сафеда поли пур мекунем чиз мачалка хати мегзаре меша тар мекунем мачалка оша бисёри бад не короче меҷафе меша ягон фоиз дар таркибаш омона баъд мегирем шуфои кафела ҳавор мекунем поли силикон кафела ҳавор мекунем яъне шуфош ки глад кишид баъд ягон минут нести латаи қоқ тоза қатия чангоша мегирӣ тамом теза как буд мешавад мирем ба санузел санузелшон бардораи азиз медонед чанд қадар аст гета 1.5 ба 2.20 аст ё 2 ҳамин хел аст да ина санузел ва бинед бардораи азиз ки нема хел ванара мемонанд мисол ванае ки хеле дидед ванааш хел аст ва гирча немехед чӣ мекунанд шишақати абшиват мекунанд мешавад душ бародаро дидед ина дарш немехе маҳкам мешавад так бои дарш немехе маҳкам мешавад ина тамом чотка аст дидед потолок шай натиҷиной ё машон натиҷиной мекунам потолок намезанам бародари азиз инаиш так иҷаш бошад бародаро ҷои строяли машина